ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Ёр Муҳаммад Самад. аз шоми дирӯз сар карда дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат боришоти барф ба хат гирифта шуд. Дар ҳудуди 4 ноҳияи шаҳри Душанбе аз ҷониби кормандони ташкилоту муассисаҳои назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз шоми 26 декабри соли равон баробари боридани барф дар пойтахт то субҳи имрӯз барои тоза кардани роҳҳои автомобилгард бо истифода аз техникаҳои лозимӣ роҳҳоро тоза намуданд. гузориши Бобокалон Аминзода ва Меҳрӯзи Ҷумъа. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти шаҳри Душанбе барои бемушкилӣ гузарондани фасли зимистон дар пойтахт техникаҳои нави лозимӣ омода буда барои зимистонгузаронӣ то имрӯз ба пуррагӣ, маводи зидди лағжиш, намаки техникӣ, сӯзишворӣ ва либосҳои махсуси корӣ захира карда шудааст. аз ҷониби кормандони ташкилоту муассисаҳои назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе шурӯъ аз шоми дирӯз баробари боридани барф дар пойтахт барои тоза кардани шоҳроҳҳои 4 ноҳияи шаҳри Душанбе кормандони раёсатии истифодабари роҳҳо аз техникаи мавҷуда самаранок истифода карданд. дар ҳудуди ноҳияи Шомансур барои бартараф намудани барф аз роҳҳои автомобилгард 57 адад техникаву механизмҳоро омода кардааст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аз тарафи раёсати истифодабари роҳҳои ноҳияи Шомансур дар ҳудуди ноҳия техникаҳои омода кардашуда барои бартараф намудани барф аз роҳҳои ҳудуди ноҳия сафарбар карда шуданд ва миқдори зарурӣ зиёда аз 180 тонна маводҳои зидди лағжиш низ истифода шудааст ва барои ҳаракати мамнуияти воситаҳои нақлиёт айни замон кормандони мо кӯшиш намуда истоданд ва боварӣ дорем ки бе ягон мушкилӣ паси сар менамояд. пешгоҳи боришоти барф тибқи иттилои обу ҳавошиносон масъулони раёсатии истифодабари роҳҳоро водор сохт то барои саривақт тоза кардани роҳҳои автомобилгард омода бошанд ва бо пеш омадани зарурат фаъолияти босамар намоянд. соати 6 бегоҳ 46 техникаҳоро мо сафарбар кардем барои тоза кардани роҳҳо. 1400 нафар кормандонро барои тоза кардани кӯчаву хиёбонҳои ноҳия расткор кардем. дарахтонро тоза кардем, техникаҳо кардем, намак зада тоза кардем роҳҳоро. тибқи иттилои масъулин барои таъмини бехатари ҳаракати воситаи нақлиёт дар роҳҳои автомобилгарди пойтахт навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шуда кормандони раёсатии истифодабари роҳҳо ва дигар ташкилоту муассисаҳо дар ин самт тадбирҳои муҳимро амалӣ менамоянд. чунин тадбирҳои омодагӣ имконат медиҳад ки сокинони пойтахт дар фасли зимистон бе ягон мушкилӣ сардиҳоро гузаронанд. Бобокалон Аминзода, Меҳрӯзи Ҷумъа, Сангимрод Иброҳим, Ахбор. сарфи назар аз барфрезии зиёди рӯзҳои 26 ва 27 декабри соли равон роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ кушода буда ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин аст. давоми ин рӯзҳо кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам роҳро аз барф тоза ва бо маводи зарурӣ коркард намуда кӯшиш доранд рафту омади муназзаму бехатари воситаҳои нақлиёт таъмин бошад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. ҳолати роҳи Душанбе-Чаноқ дар рӯзи 27 декабри соли 2020 барфрезии зиёд дар ин масир монеи ҳаракати воситаҳои нақлиёт нашуд, зеро кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаю механизмҳои муосир роҳро аз барф тоза ва бо маводи зарурӣ аз қабили қуму намак коркард карда ҳаракати воситаҳои нақлиётро таъмин намуданд. таи рӯзҳои охир дар ин масир аниқтараш аз километри 48 то 200 ки дар фасли зимистон минтақаи осебпазир аст барфрезии зиёд ба амал омад. дар рӯзи 27 декабр баландии барф дар баъзе аз минтақаҳои кӯҳии роҳ ба 50 сантиметр расид ва сардии ҳаво яхбандиро ҳам ба вуҷуд овард. дар робита ба ҳолати мазкур теъдоди зарурии кормандон ва техникаҳои филиали ширкат ба мавзеи мавриди назар сафарбар шуда фаъолияташон шабонарӯзӣ аст. хусусан дар минтақаи варзоб теъдоди зиёди техникаҳои филиали ширкат дар нигаҳдории роҳ аз ҷумла тоза намудани роҳ аз барф истифода гардида ба хотири таъмини ҳаракати муназзаму бехатари воситаҳои нақлиёт навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шудааст. ронандагону мусофирон ки дар рӯзҳои бориши зиёди барф ва сардиҳои зимистон шоҳиди бевоситаи талошу тадбирандешиҳои бетаъхири кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд, аз иқдомоти амалӣ гардида қаноатманданд. аммо мушкил он аст ки сарфи назар аз корҳои фаҳмондадиҳӣ ҳоло ҳам
як идда ронандагон беомодагии ҷиддӣ ба сафар мебароянд. Дар натиҷа чунин ронандагон бар замми дар роҳ ба мушкил мувоҷеҳ гардиданашон ба кори техникаҳои ширкат монеа эҷод менамоянд. Аз ин рӯ аз ронандагон хоҳиш карда мешавад ки бидуни омодагие ки фасли зимистон тақозо дорад ба роҳ набароянд. масъулони ширкат мегӯянд дар ҳолати зарурӣ хусусан дар вақти барфрезии зиёд ва фаромадани тарма маҳдуд кардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар навбати аввал ба бехатарии ронандагону мусофирон рабт дорад. барои бемушкил сипарӣ намудани фасли зимистон омодагии филиали ширкат ҳамаҷониба буда маводи зарурӣ захира карда шудааст. ҳамзамон техникаву механизмҳои ширкат ки беш аз 200 ададро ташкил медиҳад дар ҳолати корӣ қарор дошта теъдоди бештари он дар тоза кардани роҳ аз барф истифода карда мешавад. маҳз мавҷудияти ҳамин гуна техникаҳои пуриқтидор замина фароҳам овард ки ҳатто рӯзҳои сербориши фасли зимистон ва тармафароии зиёди солҳои гузашта ҳаракати нақлиёт аз тариқи роҳи Душанбе Чаноқ таъмин гардад. ба таъкиди роҳбарияти филиали ширкат дар соли 2021 ҳам ин рисола дар сатҳи баланд иҷро карда мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, илҳом каримзода, баҳодур ҳасанзода аз роҳи Душанбе Чаноқ барои барномаи ахбор. шабона рӯзи гузашта бар асари сардиву боришоти барф дар минтақаи суғди роҳи автомобилгарди Душанбе Бӯстон Чаноқ аз кормандони соҳа иҷрои ҳаҷми зиёди корҳои коркарди роҳ, тозакунӣ аз барф ва таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиётро тақозо намуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. давоми шабонарӯзи гузашта бар асари боришоти зиёди барф дар минтақаҳои кӯҳию наздиккӯҳӣ дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳристону Диваштиш, Спитамину Ҷаббор Расулов, Бобоҷон Ғафурову Масҷоҳ ва шаҳрҳои Хуҷанду Исаравшан дар қидаҳои роҳи автомобилгарди Душанбе Бӯстон Чаноқ дар минтақаи суғд ҳолатҳои барфпӯшии фарши роҳ зиёд шуда эҳтимолияти яхбандию лағжонакшавии фарши роҳро дар бисёр мавзеъҳо ба амал овард. бахусус ба сабаби боришоти барф дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳристону Диваштиш ва шаҳри Исаравшан ғафсии барф дар шафати роҳ аз 5 то 10-15 сантиметрро ташкил дод. кормандони филиали ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи суғд дар ҳами 200 километри ҳудуди шаҳру ноҳияҳо барои тозакунии роҳ аз барф баҳри пешгирӣ аз яхбандии фарши роҳ ва лағжонакшавӣ аз шаби гузашта сар карда тадбирҳои оҷилӣ андешиданд. дар маҷмӯъ дар ин рӯзҳо ҳами 35 адад технику таҷҳизот ва механизмҳои мавҷудаи роҳдории гуногун тамғию муосир аз ҷумла автогрейдерҳо, экскаваторҳо, худборкунии фронталӣ, мошинҳои боркашонии маводи зидди лағжиш, автомошини гуногункории тамғии дима ва дигар техникаҳои соҳа истифода шуда коргарону мутахассисон пурра ба кори тозакунии роҳу таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт ҷалб шуданд. бино ба иттилои масъулини минтақаи суғди ширкати Айрис аз шаби гузашта то ин соатҳо дар ҳамаи масофаи роҳ дар ҳудуди минтақаҳои суғди шоҳроҳ беш аз 350 тонна маводи зидди лағжиш барои коркарди роҳ истифода шудааст. ин тадбирҳо имконият дода истоданд ки роҳ аз барф тоза ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт таъмин аст. танҳо дар чунин вазъи боришоти барфу сардии ҳаво ронандагони воситаҳои нақлиётро зарур аст ки бо андешидани тадбирҳои иловагии техникӣ ва омодагӣ тавассути ин шоҳроҳ ҳаракат намоянд. боришоте ки давоми як шабонарӯзи охир дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ба амал омад, вобаста ба маҳал баландии барф аз 5 то 10 сантиметрро ташкил медиҳад. айни ҳол дар қитъаи роҳи автомобилгарди Душанбе Бӯстон Чаноқ дар минтақаи суғд техникаҳои кории ширкати Innovative Road Solutions Ltd машғули тоза кардани роҳҳо ҳастанд ва дар ин масир айни ҳол ҳаракати нақлиёт таъмин аст ва нақлиёти бору мусофиркашонӣ ба самти водии Зарафшон ва шаҳри Душанбе бемамоният ҳаракат намуда истоданд. Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ аз вилояти суғд барои барномаи ахбор. гарчанде бо боридани барф кормандони нигоҳдории роҳҳо дар шаҳри Душанбе ва роҳи мошингарди Душанбе Чаноқ барои таъмини ҳаракати нақлиёт корро шабонарӯзӣ ба роҳ монданд, вале дар ҳудуди шаҳри Ваҳдат ҳолат дигаргун буд. ҳамкорони мо ҳолатҳоеро рӯи навор оварданд ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз маркази шаҳри Ваҳдат то нақби Хатлон бо мушкилӣ сурат мегирад ва ронандагону мусофирон аз фаъолияти муассисаҳои дахлдор изҳори норозигӣ мекунанд. дар ин хусус Садриддини Сироҷиддин гузориш омода намудааст.
дар ин шабу рӯз раёсатҳои истифодабарӣ роҳҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакатро зарур аст бо маркази обу ҳавошиносӣ ҳамкорӣ намуда ҷиҳати саривақт тоза намудани роҳҳо аз барф омодагӣ бинанд. вале барфрезии шабонарӯзи гузашта собит сохт ки дар ин самт масъулон дар шаҳри ваҳдат саҳланкоранд. ҳолатҳои воқеии рӯи наворовардашуда аз он шаҳодат медиҳад ки муассисаи давлатии раёсати истифодабарии роҳҳои шаҳри ваҳдат ба давраи зимистони имсола омода набудааст. аз сабаби он ки роҳҳо умуман тоза карда нашудааст ва дар рӯи асфалт ин ҳам дар фарозу нишебиҳои роҳ барфи зиёд ҷамъ гардидааст, аксари воситаҳои нақлиёт ҳаракат карда натавониста ронандаҳо ба мушкил мувоҷеҳ шудаанд. аз рӯи маълумоти шоҳидон аз шаҳри ваҳдат то нақби хатлон ҳамин мушкил ва ҳатто бадтар аз ин ба вуқӯъ пайвастааст. тамбашавии воситаҳои нақлиёт боиси он гардидааст ки садамаҳои техникӣ ба вуҷуд ояд. гурӯҳи эҷодии телевизиони тоҷикистон ҳам дар ин масир аз сабаби тоза набудани роҳ ба мушкил мувоҷеҳ шуда то ҷои тамбашавии нақлиёт ва садамаҳои аз ин ҳам бадтар, яъне то назди нақби хатлон ҳаракат карда натавонистааст. ҳаракати душвор ва тамбашавии воситаҳои нақлиёт шоми 26 декабр ба амал омада беш аз 4 соат ронандагону мусофирон дар ҳавои сард дармондаанд. дар ҳудуди шаҳри норак низ ҳамин мушкил аз ҷумла тамбашавии воситаҳои нақлиёт аз ҷониби ронандагону мусофирон рӯи навор оварда шудааст. раёсати истифодабарии роҳҳо, бозрасии давлатии автомобилӣ ва шӯъбаи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳрҳои ваҳдат ва норакро ки вазифаи асосияшон таъмини ҳаракати бемамнуияти воситаҳои нақлиёт ва муҳайё сохтани шароити беҳтар барои ронандагону мусофирон мебошад, бо пеш омадани чунин вазъият бояд тамоми қувва ва воситаҳои техникии худро дар ин роҳ равона менамуданд. масъулини нигаҳдории роҳҳоро мебоист қаблан аз маркази обуҳавошиносии мамлакат иттилоъ гирифта роҳро саривақт аз барф тоза карда бо маводи зидди лағжиш таъмин менамуданд. шаби гузашта дар ҳудуди ноҳияҳои водии рашт барфи зиёде борид ва коргарони муассисаҳои давлатӣ нигоҳдории роҳҳои водӣ кӯшиш менамоянд ки роҳро аз барфу тарма тоза карда ҳаракати мӯътадили нақлиётро таъмин кунанд то ронандагону мусофирон бе ягон мушкилӣ ба макони зист ва дигар минтақаҳои мамлакат рафту омад кунанд. гузориши идигули маҳмуд аз водии рашт. роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ ба масофаи қариб 300 километраи ноҳияҳои минтақаи рашт ва сангор асосан қатқати дарёи вахши сурхоб ва хенгоб бунёд шуда зимистон дар ин масири роҳҳо даҳҳо мавзеъҳои хавфноку тармафаро ба ҳаракати мӯътадили нақлиёт то андозае мушкилӣ эҷод мекунад. ин аст ки барои нигаҳдории ҳолати шоҳроҳ 7 муассисаи давлатӣ бо ҷалби 240 нафар коргар ва 47 адад техникаҳои гуногун тамға роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ шурӯъ аз деҳаи алигалабон то сарҳади ҷумҳурии қирғизистон ва лаби ҷарсангворо аз барф тоза карда ҳаракати мӯътадили нақлиётро таъмин мекунанд. дар ноҳияи лағш боришоти барф дар қиёс ба дигар мавзеъҳои кӯҳистон бештар ба назар мерасад, зеро ин маҳал аз сатҳи баҳр дар барандии 270 то 400 метр ҷойгир буда ду муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳо бо ҷалби 42 нафар коргар ва техникаҳои мавҷуда нигоҳубини роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ доштаро ба зимма доранд. қисмати роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ ба масофаи 88 километр шурӯъ аз деҳаи сайрон то деҳаи қарамиқро асосан коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди данғара сохтмон 3 сол боз ба уҳда дошта бо ҷалби 8 адад техникаҳои соҳавӣ роҳҳоро шабу рӯз аз барф тоза мекунанд то ҳаракати мӯътадили нақлиёт таъмин карда шавад. қисмати роҳҳои ҳудуди ноҳияи тоҷикобод асосан қатқати дарёи сурхоб бунёд шуда бо фарорасидани фасли зимистон дар ин масири шоҳроҳ тармафароӣ ва яхбандӣ бештар ба назар мерасад. дар ҳудуди муассисаи давлатии нигоҳдории роҳи автомобилгард ноҳияи тоҷикобод бошад 25 километр роҳҳои байналмилалӣ мавҷуд ҳастанд ки то имрӯза 3 маротиба боришоти барф ба амал омада ки мо коргарони роҳро тоза намудем ва маводи зидди лағжиш пошидем ки ҳаракати ҳама гуна нақлиёт таъмин бошад. қидаҳои хавфнок бошанд ки дар соҳили дайроқ қарор доданд аз ҳисоби шамолу хунукӣ ҳар рӯз яхбандӣ мешавад ва коргаронро ҳар рӯза дар ин ҷо хок пошида ҳастанд ва ҳаракати нақлиёт таъмин намуда ҳастанд.
در توازن مؤسسه دولتی ناحیه رشت 199 کیلومتر راهها موجود بوده. از این 50 کیلومترش را راههای ماشینگرد بین المللی تشکیل می دهد. برای نگهداری حالت راهها در مؤسسه 30 نفر کارگر با استفاده از 8 عدد تکنیک‌های گوناگون تمغه فعالیت داشته. در موضع‌های خطرناک شاهراه کارگران و تکنیک‌های راهداری وابسته شده. موادهای ضد لغزش به قدر کافی ذخیره شده است تا در روزهای بارشاتی برف زمستان از آن استفاده برده شود. در راه‌های اتومبیلگرد حدود ناحیه‌های نورآباد و سنگوار کارگران با استفاده از امکانات‌های موجوده راه‌ها را از سنگ و شغل و برف تازه کرده ایستادند تا رفت و آمد نقلیات بین دیگر منطقه‌ها قطع نگردد. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از منطقه رشت. назар ба соли гузашта барвақт ва сербориш омадани зимистони имсола дар бисёр самтҳо масъулонро водор сохт ки омодагиро бояд ҷиддӣ амалӣ намоянд, махсусан дар соҳаи роҳу нақлиёт ки асоси рушди дигар бахшҳо дониста мешавад. имрӯзҳо кормандони муассисаҳои давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгард дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон барои таъмини ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши худоидоди раҷаб ва искандари саид. таъмини ҳаракати мӯътадил воситаҳои нақлиёт дар давраи сардиҳо ҳамасола аз масъалаҳои муҳими ситоди зимистонгузаронии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон қарор дорад. тибқи иттилои сардори муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи бохтари вилояти хатлон, муассисаҳои шаҳру навоҳии минтақа барои бе мушкилӣ бартараф намудани ҳолатҳои яхбандии роҳҳо дар рӯзҳои сарди фасли зимистон ба миқдори зарурӣ сӯзишворӣ, намак ва дигар маводи зидди лағжишро захира карда, ҳамзамон барои сари вақт тоза намудани роҳҳои мошингард аз барф техникаҳои соҳаро аз таъмир бароварда дар ҳолати омодабош нигоҳ медоранд. дар ҳамаи муассисаҳои зертебои мо дар асоси нақшаи корӣ навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шуда барои гузарондани зимистони имсола 69 адад техникаҳо ҷудо карда шудааст ки дар ҳолати коршоимӣ мебошанд. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои мошингарди шаҳри левакан нисбат ба кормандони соҳа дар дигар шаҳру навоҳӣ дар давраи зимистон масъулияту тараддуди бештар доранд, зеро қисмати асосии шоҳроҳи мошингарди бохтар данғаракулоб дар мувозинаи ин муассиса буда, он дорои ағба ва мавзеъҳои зиёди дар рӯзҳои сарду яхбандӣ барои воситаҳои нақлиёт душворгузар мебошад. ба ин хотир ҳамасола кормандони муассиса дар давраи омодагиҳо ва барои бе мушкилӣ гузарондани тирамоҳу зимистон омодагии ҳамаҷониба гирифта, дар чунин рӯзҳои боришот ки хавфи мушкил гардидани ҳаракати воситаҳои нақлиёт зиёд мегардад, аз имкониятҳои доштаашон ба таври васеъ истифода менамоянд. ба муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилгари шаҳри левакан 1005 метри кубӣ маводи зидди лағжиш бояд мо захира дошта бошем. мо нақшаро 100% иҷро кардем. барфҳое ки инами рӯзҳои наздик шуда гузаштанд, ягон танқисию норасоӣ набуд. тавре иттилоъ дода шуд, имсол дар муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи вахш низ тибқи нақша чорабиниҳо омодагии мувофиқи мақсад буда, маводҳои зарурии зидди лағжиш ва баҳри таъмини кормандон бо шароити хуби корӣ дар ҳавои сар тадбирҳои амалӣ андешида шудааст. муассиса барои таъмин намудани бехатари ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо дар фасли тирамоҳ зимистони 2020 ва 21 284 метри кубӣ маводи зидди лағжиш тайёр карда шудааст. зиёда аз 6 тонн намаки техникӣ мо захира дорем, 1 тонн ангиш ва 5 метри кубӣ ҳезум дар анбор захира карда шудааст. коргарон бо либоси гарм ҳама таъмин карда шудаанд. тавре бархе аз масъулини мутахассисон иброз медоранд, баробари чунин фаъолияти мунтазами кормандон дар ин ҷода боз чандин мушкилоте низ ҷой доранд ки боиси нигаронии кормандони муассисаҳо гардидааст. ин ҳам бошад ба монанди норасоии техникаҳои зарурии соҳавӣ ва дар баъзе аз муассисаҳо шароити номувофиқи фаъолият боиси пешрафти кор мегардад ки
این هم از بی‌مسئولیتی قسمتی از مسئولان مؤسسه‌های دولتی نگهداری راه‌ها در شهر و نواحی ولایت درک می‌دهد. قابل ذکر است که چنین فعالیت پرثمر کارمندان ساحه که در روزهای سرد ناوابسته از وقت و مکان پیش می‌آید، غمخواری و شرایط‌های بهتر را تقاضا می‌نمایند. مسئولان مؤسسه‌های دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد شهر و نواحی ولایت ختلان باید مشکلات‌های جای داشته را نادیده نگرفته سر این مسئله چاره‌اندیشی نمایند تا اینکه حالت‌های موجوده سری وقت برطرف گردند. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. بینندگان گرامی، در دایره نقشه چورابینی‌های 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر لیوکان در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 12 4 صنفخانه ایلاوگی از طرف صاحبکاران مورد استفاده قرار گرفت. گزارش همکاران ما. دستگیری یافتن طبقه نیازمند جامعه از جمله اقدام‌های بشردوستانه محسوب یافته عملی شوی این تدبیر عدالت اجتماعی را تأمین و قشر احتیاج داشته را به زندگی دلگرم می‌سازد. با دستگیری صاحبکاران وطن دوست به ساکن دهات وحدت شهر لیوکان فاطمه نیکلایونا یک خانه استقامتی سپردند که از این اقدام صاحبکاران اهل خانواده خیلی خرسند گشتند. کلید خانه آنها را راهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و شهر لیوکان تقدیم نمودند. اکنون این خانواده در خانه 5 حجره‌دار که به طور معاصر بنیاد کرده شده است استقامت می‌کنند. ما کمیسیاتره اسگیری کردن از طرف صاحبکارا همه خانه را به ما تحفه کردن. در دایره اقدام‌های سازندگی و جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر لیوکان در نزد مؤسسه تعلیمی رقم 12 جماعت دهاتی وحدت 4 صنفخانه ایلاوگی مورد بهره برداری قرار گرفت. در این مؤسسه تعلیمی 204 نفر خواننده به تعلیم و تربیت فرا گرفته شده. مأموریت مؤسسه با جلب صاحبکاران محل و کمیته پدر و مادران با مقصد بهداشت شرایط تعلیم این اقدام را عملی نمودند. بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با تشبث صاحبکاران و دستگیری مقامات اجرایی حکومت محلی شهر لیوکان 4 صنفخانه ایلاوگی برای خوانندگان ساخته به استفاده دادیم. الان شما خیلی که شاهد بودین ما این نیت خیر را به جای رساندیم و الحال در مورد بهره برداری قرار داریم. همچنین در این روز 30 نفر یتیمان کل از حدود جماعت‌های دهات شهر مورد دستگیری قرار گرفتند. از طرف صاحبکاران وطنی به آنها کمک یک وقته پولی تقدیم گردید. در جلسه شروع هماهنگسازی فعالیت مقامات حفظ حقوق ناحیه لخش 4 مسئله حالت اجرای قانونگذاری زمین، کودکس اندازی جمهوری تاجیکستان و غیره مورد بررسی قرار گرفت. در جلسه برای اجرای کمبودی و نارسایی‌های جای داشته توجه بیشتر روانه گردید. خبرنگاران ما از ناحیه لخش گزارش می‌دهند. در جلسه شورای هماهنگسازی فعالیت مقامات حفظ حقوق ناحیه لخش اعضای شورا اشتراک کرده وابسته به حالت اجرای قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان در سمت مقصدناک استفاده بردن زمین، پرداخت سریوقتی انداز و حق استفاده برق را مورد تحلیل و بررسی قرار دادند. توجه اساسی به نتیجه گیری از حالت اجرای قانونگذاری زمین به خصوص استفاده ثمرناک و عاقلانه زمین‌های تعینات کشاورزی و دیگر نمودهای زمین‌ها، اساسناکی تقسیم قطعه زمین، تفتیشات تجربه سودی مربوط به خودسرانه ضبط نمودن قطعه زمین روانه کرده شد. در جلسه وابسته به مسائل مقاومت با کروپسیا و پیشگیری جنایت‌های وابسته به آن، پیشگیری شامل شوی بعضا از جوانان ناآگاه به حزب و حرکت‌های اکستریمیستی و تروریستی و جنایت و جنایتکاری در بین نابالغان و جوانان نیز محاکمه‌رانی صورت گرفت. همچنین برآمد کنندگان حالت اجرای کودکس انداز و دیگر سندهای معیاری و حقوقی در سمت به قیدگیری پوره صاحبکاران انفرادی از بین بردن عنصرهای نو پنهانکنی انداز و غیره را محاکمه نمودند. تاکید کرده شد که نو وابسته از تدبیرهای اندیشیده دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان هنوز هم در سمت استفاده عاقلانه زمین و ساختمان خودسرانه و پنهانکنی انداز کمبودی‌ها جای دارند که این حالت نگران کننده میباشد. در فرجام جلسه با مقصد پیشگیری قانون ویرانکنی‌ها در سمت استفاده زمین، پنهانکنی انداز و اجرای سریوقتی طلبات قانون‌های موجوده قرارهای دخلدار قبول کرده شد. نوریدین قربان، بهادین اسمانیدین از ناحیه لخش برای برنامه اخبار.
дар шаҳри хуҷанд барои таъмини аҳолӣ бо маводи ниёзи аввал ва маҳсулоти хушсифати ғизоӣ намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил карда шуд, ки сокинон бо истифода аз он тавонистанд маводи хӯрокаро бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. Хабарнигорони мо идома диҳанд мавзӯъро. ташкилу баргузории ярмарка фурӯши маводи ғизоӣ дар шаҳрҳои саноатӣ, маркази шаҳру ноҳияҳо аз роҳу имкониятҳои таъмини сокинони шаҳру шаҳракҳо бо маҳсулоти кишоварзӣ мебошад. бо ихдом ва дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, ярмарка фурӯши маҳсулот дар шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон ва Истиқлол рӯзҳои истироҳат ба таври доимӣ баргузор карда мешаванд. ин тадбир имконият медиҳад, ки аҳолӣ бахусус дар давраи зимистон бо маводи ғизоӣ бо нархҳои дастрас таъмин гардад. дар ярмаркаҳо хоҷагиҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилоят, иттифоқи ҷамъиятҳои матлубот, корхонаҳои соҳаи хӯрокворӣ, корхонаҳои орду равғанбарорӣ, қаннодӣ ва соҳибкории истеҳсолӣ маҳсулоти кишоварзӣ, молу маводи ғизоии аввалин дараҷа пешниҳод менамоянд. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳаҷми истеҳсоли аксар намуди маҳсулоти кишоварзиро афзун намуда, давоми сол дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳми арзанда гузоштанд ва дар давраи зимистон дар ин ярмаркаҳо маводи озуқа, хусусан гӯшту биринҷ, картошка, сабзавот, мева, асал аз ҳисоби захираҳои хоҷагиҳои кишоварзианд. талаботи аҳолӣ ба маводи аввалиндараҷаи ғизоӣ аз ҳисоби ба ярмаркафурӯш баровардани орд, маҳсулоти ордию макаронӣ, равғани растанӣ бо роҳи танзими нархи ин маҳсулот қонеъ карда мешавад. орд дар ярмарка пурра маҳсулоти корхонаҳои коркарди ғаллаи вилоят буда, дар ин корхонаҳо захираи кофии ғаллаю орд мавҷуд аст. барои бо нархи дастрас таъмин кардани аҳолӣ бо равғани растанӣ, корхонаҳои истеҳсолу коркарди равғани растанӣ бо орду шакар, корхонаи воҳиди давлатии захираҳои моддии суғд дар ярмаркаҳои навбатӣ ҳаҷми бештари ин маҳсулотро пешниҳод хоҳанд намуд. ҳиссаи асосиро дар таъмини гӯшт, картошка ва маҳсулоти нонию қаннодӣ корхонаҳои иттифоқи ҷамъиятҳои матлуботи вилоят ташкил медиҳанд. ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе якшанбе дар шаҳрҳои саноатӣ ва инчунин дар шаҳри хуҷанд ярмаркаи маҳсулотҳои кишоварзӣ, гӯштӣ ва инчунин маҳсулотҳои ғизоӣ бо нархҳои нисбатан аз бозор аз 20 то 15% арзон ба мардуми шаҳри хуҷанд ва инчунин дигар шаҳрҳои саноатӣ пешкаш карда мешавад. ташкили чунин ярмаркафурӯш дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоати шаҳраку деҳот ба таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ мусоидат менамояд. бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Масчо, ин тадбирҳои таъмини аҳолӣ бо маводи аввалиндараҷаи ғизоӣ дар маркази ноҳия шаҳраки Бӯстон ва ҷамоати деҳоти Масчоҳ, Оббурдон, Палдорак, Суғдиён, Навбаҳор бо навбат ташкилу гузаронда мешаванд ва сокинони шаҳраку деҳоти ноҳия аз ин тадбир изҳори қаноатмандӣ менамоянд. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. бароятон истироҳати бофароғатро таманно дорем. саломат бошед.